ҳунармандӣ ва косибӣ аз қадимулайём дар ниҳоди миллати тоҷик ҷой гирифта дар замони соҳибистиқлолии мамлакат дубора эҳё шуд. маҳз ба туфайли тинҷиву осоиштагии ватан ва рӯз аз рӯз ободу зебо гардидани ҳар як гӯшаи ин диёри зебоманзар, ҳунармандон низ бо диди нав асарҳо эҷод мекунанд ва дар баробари ин ба дигарон низ меомӯзонанд. зиёдулло холов аз зумраи он нафаронест ки бо шавқу завқи нотакрор рассомиро пеша карда ба таври худомӯзӣ ин ҳунари худро сайқал додааст. ӯ баъд аз хатми мактаби 8сола ба омӯзишгоҳ дохил шуда 2 сол таҳсил мекунад ва бо сабаби тангдастиаш наметавонад онро идома диҳад. вале чун ҳунари рассомиаш дар қалбаш ҷӯш мезад, бо хондани асарҳо ва шинос шудан бо таърихи санъати тасвирии халқи тоҷик тавонист ҳунари худро сайқал дода ба дигарон муаррифӣ намояд. ҳамин тавр ба омӯзгорӣ майл намуд ва муддати 43 сол аст ки аз ҳунари рассомии худ ба шогирдонаш меомӯзонад. аз худ боқӣ гузорам маҳсули мӯи қаламро ва аз дилҳо барорад ҳар гуна ранҷу ғамро. чӣ медиҳад санъат? Санъат ба мо оромӣ медиҳад, моро ба дунёи афсонавӣ водор мекунад, моро ба меҳнати фидокорона омода мекунад, моро ба зиндагии хурсандона роҳбалабӣ мекунад. шогирдон ниҳоят шогирдони бисёр дар ин ҷо таълим мегиранд, махсусан шогирдони ман бениҳоят тасвири хуб яъне эҷод мекунанд. خب اثرهای آنها در آزمون‌های شهری نیز اشتراک کردند و ما امید داریم که در آزمون‌های منطقوی نیز اشتراک نماییم. шурӯъ аз солҳои аввали соҳибистиқлолӣ дар озмуну чорабиниҳо ва намоишҳои ҳунармандон иштирок намуда асарҳои рангоранги худро пешниҳоди дигарон кардааст, то дар муаррифӣ ба ҳунари волои халқи тоҷик саҳмгузор бошад. бо роҳандозӣ гардидани озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман соли 2023 4 шогирдашро дар номинатсияи рассомӣ ва дизайнерӣ то даври минтақавӣ роҳбаладӣ намуд. имсол низ ҳамроҳи дастпарваронаш дар ин озмун иштирок намуда мехоҳад шогирдонаш сазовори ҷойҳои намоён гарданд. эҷоди худро бо муаллимам Холов Зиёдулло дар рӯи коғаз тасвир кардам ва айни ҳол дар озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман иштирок кардаам ва дар оянда мехоҳам ки муаллимам Холов Зиёдулло ба ман ҳамаи нозикиҳои санъати тасвириро ба ман омӯхта ба озмунҳои байналмилалӣ иштирок кунам ва сазовори ҷойҳои намоён шавам. айни ҳол ман бо муаллимам дар коғаз расмҳои табиати биҳиштосои тоҷикистонамонро тасвир кардаам ва бойгариҳои тоҷикистонро низ дар ин ҷо тасвир кардаам ки бо композитсия омода шудааст. зиёдулло холов аз ҳунари кулолгарӣ ва ҳайкалтарошӣ низ воқиф аст. синфхонаҳои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47 шаҳри ҳисор бо асарҳои эҷоднамуда ва офаридаҳои тахайюлии ин ҳунарманд оро дода шуданд ки тараннумкунандаи ваҳдату ягонагӣ, соҳибистиқлоливу ободии кишвар ва рӯ ба рушд ниҳодани он мебошанд. фаридуни субҳон, Садриддини Иброҳим, шаҳри Ҳисор. ахбор.